Дуруд, ҳамватанои азиз, бинандагони гиромӣ ва пайгирикунандаҳои канали Ходими халқ. Бозам дар хизмати халқ. Гӯем ки имрӯз бо шумо ба як мушкилие ки Тоҷикистон дорад, аз ӯ гӯем ки каме мехоҳем ҳарф занем, дӯстои азиз. Аз он ҷумла сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Панҷакент 10 апрел ва расонаҳое ки дидем чоп кардааст, Афзалшо Шодӣ, яъне ба тайёриҳо ва чандин чизҳо аз спискаи, гӯем, аз рӯйхати пешвозгирандаҳо Афзалшо Шодиро берун кардиям. Бозам имрӯз суҳбати мо дар бораи фарҳанг ва маданияти Тоҷикистон меравад. Камтарак дуруст суҳбат намекунем дар рӯзи баъд ва кӯтоҳтар суҳбат мекунем. Ва пешопеш имрӯз 6 апрел хидма ба хидам, ба зодрӯзи хидам табрик ва муборакбод гуфта, барои худам умри дароз, сиҳат, саломатӣ аз Худованд хоҳон ҳастам. Фарҳанг ва маданият воқеан ҳам дар хориҷҳо, бигем ки дар дигар ҷойҳо, яъне инсонҳои фарҳанг маданият барои худаш як обрӯи хоси худа дорад. Яъне ҳар як инсон добиваться мекунад, ки то ҳамун ҷора рафта расидан гирифтан. Аз он ҷумла Алла Пугачова, Юлдуз Усмонова, ана гӯем ки Ялла, Шерали Ҷураев, Одина Ҳошим, Зафар Нозим ва аз он ҷумла дар гӯем ки охирон поколениёи ҳамин инсонҳо, бигем ки поколени поёнтар аз ино камтар ки мерафтагӣ меомадагӣ инсон и ҳамин Афзалшо Шодӣ буд. Воқеан ҳамино агар мегаи гӯем ки фарҳанг гӯем, санъат, иштибоҳ намекунем. Ё воқеан ҳам як мега ҳастанд, мега, яъне ки хеле растои сиркаш, яъне хеле нестанд воқеан ҳам ино. Аммо мутаассифона Афзалшо Шодӣ вақтҳои охир гӯем ки обрӯ ва қадри худа гум кардана сар кард. Санъат, талант, овоз гӯем ки воқеан ҳам як худодод аст. Аммо вақте ки инсон ба худаш, ба қадри худаш намераса, фарҳанг ва маданията ба як инсон оварда баробар мекунад ва нони фарҳанг, намаки фарҳанг гӯем ки одама мезанад. Ва фарҳангам, маданиятам барои худча нон ва намаки худа дорад. Яъне ки ӯ чизе нест ки ҳамин қадар дигар лағлағ куниву рави. Далер Назар гӯем ино охирон баъди Одина Ҳошим ино воқеан ҳам як мега ҳастанд, ки имрӯз то имрӯз ино як унвони бигем ки халқӣ, ҳофизи халқӣ, хизмат нишон дода, яъне ки соҳиби унвон шида натонистанд. Яъне ки инора ҳукумат, имрӯза ҳукумат, имрӯза инсоне ки дар оғили хар калон шидагӣ инсонҳо омадааст, ҳушш ёдшон дар дуздӣ аст. Ино намедонанд ки фарҳанг чи аст, маданият чи аст, бояд ира чӣ кор кунӣ, чӣ қадрдонӣ кунӣ, ира бояд и чӣ урувин аст, и чира нишон метаҳад. Яъне ки агар ки фарҳанг маданият набоша, ӯ миллат дигар миллат ҳисоб намешавад. Ӯ дигар миллат ҳайвон ҳисоб мешавад. Барои ҳамо ин қилле ки аз Данғара омад, дар гирди атрофаш боз соф даҳмардаву чӯпону беақлора ки ҷамъ кард овард, фарҳанг ва маданияти тоҷик бигем ки рӯз то рӯз нобуд шидан гирифт. Рӯз то рӯз нобуд шид, нест. Рӯ ба инсонпарастӣ оварда. Ту як инсона парастиш мекунӣ, дар васфи ӯ шеър мехонӣ, суруд мехонӣ, девонагӣ мекунӣ ва ту унвони ҳофизи халқӣ ё ки хизматнишондодаи Тоҷикистон, яъне ки як унвон мегирӣ. Фикр кунам ки Афзалшо, ҳоҷи Афзалшо аз ҳамин дунё беунвон нарам гуфта, роҳи унвонгирӣ ҳамин тараф будааст гуфта, яъне ки ба ҳамин чизҳо рафта даст зад. Ва Далер Назаров яъне ки то имрӯз соҳиби унвон нашид, ки мегаи санъати тоҷик аст. Мега ки то имрӯз эҷод мекунад. Алла Пугачова чандин солҳо мешава, вале эҷод намекунад, дигар суруди нав надорад. Яъне ки ҳамун миллион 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 алехрӯз хит шидаги суруде ки дар дунё миллион миллион алехроз мега, чӣ мега, ҳамун суруд буд. Аммо то имрӯз Далер Назар ё ин ки Афзалшо Шодӣ сурудҳое эҷод мекунанд аз шеърҳо ва аз гӯем навистаҷотҳои шоирони гузашта ва имрӯзаи мо, ҳамон изюминкара мегиранд, эҷод мекунанд ки ӯ хурду калондаку форсизабона дар гӯшаш мешинад, яъне ки хит мешавад. Солҳо, асрҳо сурудҳои инҳо зинда мемонанд. Яъне мо ҳам гӯш мекунем ва фарзандони мо ҳам гӯш мекунанд ва ин падарони мо ҳам гӯш карда буданд ва наберагони мо ҳам гӯш мекунанд. Яъне ки ин суруд мегӯянд ки бессмертный суруд мегӯянд. Ин суруд намембарад. Яъне ки суруди раҳматӣ Одина Ҳошим, ана Зафар Нозим ва гӯем ки ино воқеан ҳам маданӣ месуриданд. Яъне ки суруда як маданӣ мехонданд ки дар дуруни ӯ на э и набуд. Яъне ки шеърҳои барои аслӣ ҳамун мағзи шеъра мегирифтанд. Шеърҳое ки мазмун надора, мантиқ надора, маъне надора, яъне ки шеъра намесуруданд. Ва аз он ҷумлаям то имрӯз Афзалшо Шодӣ яъне бисёр як шеърҳои хуб ва гӯем ки ман худам шахсан ҳар рӯз қариб ки гӯем агар суруд гӯш кунам, яъне Афзалшо Шодӣ дар ҳамин ҷо дар флешком дар ҳамаи ҷо ҳаст, ман ин инсона гӯш мекунам. Бисёр як гӯем ки садои форам, мусиқии форам, ана овози яъне ки шеъри форам, мазмунҳои бисёр як чуқур доштагӣ сурудҳоро гирифта, ино шеърҳоро гирифта ба суруд мегардем. Аммо гӯем ки ино ҳеҷ як соҳиби унвон шида натонистанд. Ва то имрӯз Алла Пугачова гӯем ки дар ҳамун болотарин эҳтироми фарҳанги Россияда местад, яъне санъаткорода. Дар Ӯзбекистон Шерали Ҷураев, Юлдуз Усмонова, аз он ҷумла манам пастаян ӯ инсона гӯем ки гӯш мекунам, дар ҳамаи ҷом ҳаст, дар флешко. Юлдуз Усмонова, Шерали Ҷураев, Алла Пугачова. Алла Пугачоваро хеле гӯш намекунам, аммо ино яъне болотарин гӯем ки ҷои фарҳанг ва эҳтироми ҳамун миллат, ҳамун давлат, раҳбарони ҳамун кишвара доранд, ки воқеан ӯ инсонҳо медонанд, ки фарҳанг чи аст, маданият чи аст ва инора бигем қадрдонӣ мекунанд. Аммо дар Тоҷикистони мо агар ки ту маймунбоз бошӣ, овозам надошта бошӣ, кунӣ, агар тура 3 рӯз баъд унвони бигем ки хизмат нишондодаи унвони фарҳанг, унвони халқӣ, ҳофизи халқит метавад. Ва мо ҳамин хел гӯем ки фарҳангмона гӯем чӣ кор кардем? Таҷовуз кардем. Таҷовуз кардем, барое ки касе дар бораи фарҳанг яъне ки садо накард. Ва бисёр аз Хуҷанд ҳам доштем. Вақтҳои охир мо дидем ана дар васфи Эмомаливу дар васфи Рустами Эмомаливу ҷавонтар шид Тоҷикистону дигар ягон шере намонд, ки дар уҷа номи Эмомалӣ ё ки номи Рустам ё ки номи Озода ё номи Тахмина бигем ки набошад. Яъне ки ҳамин хел ино гӯем ки таҷовузи маданият кардан, ҳамаро овардан, рабт додан ба як қили данғара, мефаҳмед? Ба як қил овардан, рабт додан. Ва барои қилам ин чиз бисёр форам буд, бисёр форам буд, ки ҳамаи шер дар васфи ман мехонанд. Ва инсонҳо ҷо гирифтан, ҷода гирифтан ё унвон гирифтана ҳамира медиданд. Ҳамин дигар раҳ нест. Актёр, кино, театр мурд, дар уҷа дар ҷои ӯ иваз кардан намедонам ё ай куҷо пайдо шидан, ки ёра раҳ дод дар иҷа, ки ёра иҷозат дод омадан. Ҳамаи ино ба ном актёру ба ном бигем ки инсони фарҳангӣ шида. Шид актёр ё ки намедонам дар кино драмаи Тоҷикистон ино кино съёмка мекунанд. Ино дар васфи чӣ кино съёмка доранд? Ман тамошо мекунам баъзан вақто дар васфи як девона, як бача як духтара нағз мебина, ӯ бачаи хушрӯра ҷураш девона ҳаст. Чӣ кино аст аслан? Шумо ба мардум чӣ доданиен? Ба ин чӣ доданиен? Шумо чӣ мехоҳен нишон битен ба халқ? Ки ӯ бойбача ҳаст, мошини зур дора, ҷураш як девона ҳаст. Эй инсон, эй инсон, эй ин маданият, фарҳанг ай очаи кадоми шахсӣ нест, и аз миллат аст. Шумо миллат намоиш метен, мефаҳмед амира? Шумо ҳар як хатои кардагитон доғ ба миллат меамезанад, ба фарҳанг ва маданияти миллат меамезанад. Ва ин чизоро ин қилҳо аз куҷо донанд? Ва имрӯз дар ҷомеа бигем ки ин ҳамин чизҳо боиси шармандагии як санъаткори мега, да мега барои мара шахсан ино мега ҳастанд. Ман санъаткор ҳастам худам. Ман дар вақти санъат қадам монданам ман орзу мекардам, ки мисли ҳамино шавам дар санъат, ҳамин хел ҷода дошта бошам, ҳамин хел мухлис дошта бошам, ҳамин хел шеърҳо омода кунам, ҳамин хел сурудҳо омода кунам, ки аммо ин инсонҳо ҳамин доштагии хичона ба як тини зард алиш карданда, намедонам ба чим чи алиш карданда, ба як танга Гирифтан бигем ки маданият ва фарҳанга аз он ҷумла ҳам хичона фурӯхтан, ҳам маданияти тоҷика фурӯхтан, маданияти тоҷикистонира фурӯхтан, ғурури миллира фурӯхтан. Ва ина имрӯз масқарабозӣ аст ки ҳа бача бигӣ ки Афзалшо Шодира аз списка тайёр дидааст, гузаштааст, ҳама 100% дар васфи Эмомалӣ шеър навиштааст, дар васфи қишлоқҳо. Охирон вақтҳо мебинӣ қишлоқҳо да шеър гуфтест, Данғара итари аст, Данғара унотари аст, Кӯлобина итари аст, Хуҷанди. Э инсон, ин бад ана бигем ки як инсони мега, як инсони фарҳанг, як инсони маданият, як инсоне ки бигем умуман нотакрори санъати тоҷик имрӯз нами чен як мусуркаш мондааст, дигар қадр надорад. Медонед, проблема сари намеомадагӣ аст. Имрӯз мо бисёр як актёрҳои бузург доштем, бигем ки мурд ба наздикӣ, номаш аз хотирам рафт, Аловиддин буд, хато накунам, Аловиддин мурд. Ва пеш аз ино будан санъат ва театр актёри тоҷико ва ҳозирам яктадатай дигаш зинда мондагӣ аст. Медонед, аз аспи зур инсонҳо мераванд, насл мегиранд, аспошона мебаранд, аз ӯ асп кира мегиранд, аз саги хуб мебаранд, сага дар як ҷо мекунанд ки аз ӯ саг кира бигиранд, ки кичикча бигиранд, ки бояд саги хуб ба дунё биёяд. Аммо мо фарҳанги хуб дорем, мо наметонем ки аз ӯ фарҳанг як театр созем, ба як маблағи хуб таъмин кунем ӯра ва насла ӯ тарбия кунанд, ки мо як насли тарбияи маданияти тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ бигирем аз уҷа. Кадом рӯз дар ҳамин ҷам хондам, дар ҷои ҳамон араб як асп, бисёр як аспи зебои хуби хушрӯ, неме чанд сад ҳазор доллар да иҷозат додааст, ки аспаш моддааспи як каса бипарад, аю кира бигирад. Представить кунед шумо, инсонҳо аз ҳайвони тари мехоҳад бигирад, аммо мо фарҳанги зиндаи худмонаку кишта рафтаистем, наметонем ки аз ӯ як фарҳанги як шогирдои дуруст тарбия кунанд. Нест и чиз. Мурд, Аллоҳ акбар, намия ду ташмондааст, ҳамиё бимбра, баъд мегардем Рӯдакиву Синову Сомонӣ гуфта, қадами қурбону унав фанг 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 фанг, намедонам далбаёбшову ҳайвоншову гӯш карда мегардем дига. Насли мо унамо хати калон шида истода. Дар телевизиони мо, дар интернет, олами интернети мо насли мо ана ҳамо хати калон шида истодааст. Кӯдакҳои мо ҳамура мебинанд. Ва мову шумо ҳам ҳамо хати калон шида истодем, пир шида истем ҳамо хати. Нест, мо намебинем дар телевизиони мо як чизи маданӣ боша, як фарҳанг, як намедонам кино боша, як чизи намедонам як суруди хуб боша. Телевизора мемонӣ, э пешвои ман, э пешвои миллати ман, ситораи ман, моҳтоби ман, офтоби ман, исрат омадӣ. Нест. Нест телевизор чизе ки ту тамошо кунӣ. Интернет авӣ мекунӣ, тоҷикия чӣ менависӣ, меброя фанг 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 фанг, меброя Эмомалӣ, меброя артистое ки пешвои ман, қафои ман, пушти ман, замини ман, осмони ман, гандуми ман, орди ман, руғани ман. Нест дигар суруд, нест як чизе ки ту гӯш кунӣ. Баъд маҷбур мешай равия миллати дигара гӯш кунӣ, ки ӯ як чи маъно дошта бошад, ки аз ӯ ту чизе бигирӣ. Мефаҳмед проблемаро ки ҷода ҳаст? Баҳарҳол, дӯстои азиз, Рамазон аст, дар ин масъалаҳо гап задан хеле бисёр дорам, аммо бигем ки хидма иҷозат наметам, ташна нашем. Баҳарҳол, ҳамватанои азизам, Ана, Рамазон муборак ва зодрӯзи мо ҳам хидмда муборак боша. Ана, аз ҳамин фурсат истифода бурда, ба тамоми миллат, ҳамватан, сарзаминам тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам, орзу дорам. Худо кунад, ки як рӯзи хуб шава, як инсоне, бигем, фарҳанг ва маданияти миллиро медонистагии инсонҳо, бигем, ки сари вазифа бошанд, ки набояд мо таи хок кунем фарҳанг ва маданияти миллимона, балки ин чиза бештар рушд бутем, ки то ки тарбияи наслҳо хуб бошад. Худо кунад, ҳама вақт тинҷию оромӣ дар ватан боша, диктатуриву авлодпарастиву авлодбозиву фарзандпарастӣ, бигем, аз ватани мо дур шава. Ҳамватанҳои азизам, худо кунад, ки мо ҳамин ида дар Тоҷикистон бигзаронем якҷоягӣ. Худованд нигаҳбонтон боша, ҳамватанҳои азиз, саломат, сарбаланд бошед. Ва Афзалшоҳ Шодӣ, барои худ охирон тавсияе гуфтадим. Ана, худ як барои ман шахсан, барои инсоне ки фарҳанг, маданията мефаҳмидагӣ инсонҳо, худат як инсони мега ҳастӣ. Ҳарчанде ки гарчанд ахмақиёам карда истоди вақтҳои охир, аммо овози ту, таланти ту, эҷоди ту барои мо як мега ҳаст. Мо ҳама вақт ошиқона гӯш мекунем сурудои худта, тарбияона гӯш мекунем, ки аз ӯ як ибрат бигирем аз сурудот. Ҳолиам дер нашидааст. Ба умеди унвон ва ба умеди чиз наша. Муҳим ин аст, ки халқ тра унвон бита, мухлис тра унвон бита, ту дар дили мухлис бошӣ. Барои ҳамон кӯшиш кунӣ, агар аз ин чизҳо истифода барӣ, бас кунӣ ҳамин сурудҳои ахмақиву пешвопарастиву инсонпарастита ва асли шеърҳои пештара баргардӣ, эҷод кардан бигӣ, аз эҷод монда набош. Ҳеҷ вақтра мухлисо беунвон намемонад. Унвони ту дили мухлис аст. Агар ки хеле рангу наму ахмақ бошай, фанг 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 бурай, тамом, дига аз ёди ҳама меброи, мерай, дига ҳама бадат мебинад. Барои ҳамо ҳеҷ вақт инсонпараст наша, санъатпараст, маданиятпараст, фарҳангпараст ша, барое ки ту инсони фарҳанг, маданият ва санъат ҳастӣ. Боқӣ саломату сарбаланд, хонатон обод бошад.